дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу аз телевизиони Сафина даъват мекунам. умедворам ки мисли бозиҳои дигар ҷолиб хоҳад буд. ман самимона исрори сипос мекунам барои ҳамаи онҳое ки барномаи моро мебинанд, тамошо мекунанд, интизор мешаванд. сипос барои аъзоини тимҳо, аъзоини дастаҳо, хуб ки ҳар ҳафта пайваста барои сабт меоянд ва барномаро мо сабт мекунем ва мо дар маҷмӯъ барои таблиғи илму дониш, барои таблиғи китоб кам бошад саҳмгузорӣ мекунем ва худи барномаҳои зеҳнӣ, будани барномаҳои интеллектуалӣ бисёр муҳим ҳам аст ва як ҷузъи бисёр муҳими ҳамаи телевизионҳо ва аз он ҷумла телевизиони фарҳангии Сафина аст. хуб, имрӯз дар ин мези гирд аъзоини тими иттиҳод нишастанд ва ман ҳоло шуморо бо аъзоини ин тим ошно мекунам. Нусратулло Сафаров, Амриддин Муқимов, Лола Сайфуллоева, Холмурод Марипов, Мирмаҳмуд Ғафуров ва капитани команда сардори даста Шаҳбоз Обидов. хуб бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам ва умедворам ки бозии хуб намоиш хоҳед дод, бозии хуб нишон хоҳед дод ва қоидаҳои бозӣ ҳаминанд ки 1 дақиқа вақт пешниҳод мешавад. дар фосилаи 1 дақиқа шумо бояд фикр кунед, назарҳои худро баён кунед. капитани команда баъди 1 дақиқа хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. ҳамон шахс як ҷавоб пешниҳод мекунад. варианти ҷавобҳо, варианти 1 2 ин чизҳо қабул нестанд. як вариант ҷавоб пешниҳод мекунед ва вақте ки мо онро қабул кардем, онро дигар иваз кардан намешавад. 1 дақиқа вақт доред ва ҳар вақте ки хостед метавонед истифода баред. агар боз пеш аз муҳлат ҷавоб бидиҳед, ҳамин гуна 1 дақиқа вақт изофа шудан мегирад ва қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ин ба ин чиз аҳамият бидед. хуб, барои шумо муваффақият мехоҳам. марамад рақами саволи аввалро муайян кунед. ҷоми Стэнлиро ба даст оварда буданд. онҳо ҳамин гуна медалҳои тиллову хуб тӯҳфаҳои дигар мегирифтанд, вале гап сар ин аст ки барои ин ғалаба саҳми як гурӯҳи дигари мардумам ҳаст. киҳо ҳамчунин дар қатори хоккейбозон ки ҷоми Стэнлиро ба даст оварданд соҳиби медал мешуданд? киҳо? инҷо гап дар бораи клуби Стэнли меравад, гап дар бораи хоккейбозон меравад ки ҳама тими хоккей агар ғолиб биёяд соҳиби тӯҳфа мешавад, соҳиби медал мешавад. аммо ғайр аз аъзоёни тим як гурӯҳи дигари мардумоне ҳам ҳастанд ки онҳо ҳам соҳиби ҳамин гуна медал мешаванд. киҳоянд онҳо? марамад 1 дақиқа вақт фикр кунед. Хорошо, ладно, группа поддержки. Тренировка, тими, персонал. Тим дохил мешаванд ё? Да. Коргарои Нет, страну, за которую они играют, может быть, что-то такое. То есть у Канады, не, если агар як страна ва лига як страна бошад, страна пони намегирад ку лига. Ну, они же отдают. Кормандони Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Муҳтарам ровӣ, ба ин савол Лола Сайфуллоева ҷавоб медиҳад. хоҳиш мекунем ки саволро як бори дигар такрор кунем. савол чунин буд ки вақте ки тими хоккей соҳиби ҷоми Стэнли мешавад,
اونا صاحب مدال میشن تبعیض که براشون مدال رو تقدیم میکنن و غیر از اونهایی که در خاکی بازی پیروز شدن یک گروه دیگر آدمایی هم هستن که صاحب مدال میشن برای آنها هم مدال میدن میگن خدمت شما هم هست که اینو غالب آمدن کیهایند همان گروهی آدمان Работники, которые именно чистят лед, да? Я так правильно поняла? Все так думают. работники, которые Ну, чистят лед, вы знаете их. Подготавливают каток. Кормандони, даста. понятно خوب Но мне кажется, это группа тяжких. جواب قبول است جواب قبول است هرچند نادرست است من وقتی که کاپیتان کماندا گفت که لولا سایفولویا جواب میدهد من گفتم که جواب رو انیق میدونند میدونید برای چی خاکی بازی کیو است اساسا کیو بازی میکنن مردها بازی میکنن و هر کجا مردی بزرگ است گرفتار کی است گرفتار کی زن آن مدال رو به همسرشون میدهند که نقش شما هم هست که اینو غالب اومدن ҳукумати британия ба олмони фашистӣ ҷанг эълон мекунад хуб аввалин қадами британия ҳамин буд ки 13 тонна он чизро бояд дар ҳудуди олмон мепартофт 13 тонна ҳамон чизро дар ҳудуди олмон чош медод ё мепартофт намедунам паҳн мекард хуб шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад مرحمت ضرر آوردن با کشتیشون ها 13 тонна бомба динамит додано حشرات як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат ки ба савол ҷавоб медиҳад муҳтарам роӣ ба ин савол муқимов амриддин ҷавоб медиҳад марамат мо фикр мекунем ки ҳамун 13 тоннае ки партофтагӣ дар ҳудуди бояд мепартофт дар ҳудуди олмон ин ҳамун маводҳои заҳролудкунанда бо роҳи нафасӣ ҳам хеле маводҳо бояд бошад ки асосан бо роҳи нафасӣ заҳролуд мекунад мардумро хуб савол ин буд ки вақте ки соли 1939 3 сентябр британия нисбат ба олмон ҷанг эълон мекунад аввалин қадаме ки британия гузоштани буд ҳамин буд ки бояд 13 тонна ҳамон чизро дар ҳудуди олмон гуфтем мепартофт ё чош медод гуфтам бисёр омиёна гуфтам ба хотире ки шумо ҳамчунин фаҳмед ки инҷо гап дар бораи варақаҳои иттилоотӣ меравад листовки варақаҳои иттилоотӣ ва табиист ки аввалтар аз ҳама аз ҳамин чиз шурӯъ мешавад ва бубинед дар баъзе ҳолатҳо дар таҷрибаи таърихӣ ҳамин гуна ҳолатҳое ҳаст ки баъзе минтақаҳо бе кадом як тиру туфанг яъне чӣ забт шуданд ва яке аз вариантҳо ҳамин аст паҳн кардани ҳамун варақаҳо ва эҳтимоли бе кадом як харҷи зиёдатӣ яъне ба даст овардани он минтақаҳо ҳам вуҷуд дорад
ду вожа ё ду калимае ки шумо бояд пайдо кунед фарқ хеле кам аст. Тахминан як ҳарф фарқ дорад. Аввали як намуди варзиш аст, дуюми як намуди санъат. Шумо бояд як дақиқа гӯед ки ин чӣ калимаҳо ҳастанд ки аввали варзишро ифода мекунад, дуюми як намуди санъатро ифода мекунад ва фарқ байни онҳо фақат дар як ҳарф аст. Дар як ҳарф. Марамад як дақиқа вақт доред, фикр кунед. гарташ спорт, гарташ санъат намудаш. Футбол, волейбол, Камбул. баскетбол. Футбол. Не, намуди санъат чӣ мешавад? Балет. Балет. Як дута калима, якум футбол, якум варзиш, як калимаро як ҳар намудои кадом варзиш варзиш чӣ? мекунад. намудои варзиш. Гольф, биатлон, крикет. Бо чӣ? Як калимаи баъз кунед. Теннис. Ягон санъат ба ягон теннис намудашад. Санъат чӣ хела ёшад? Санат никто не знает. Вот ты все знаешь. Санъат як чӣ мебарад? Нақошӣ. Бо чӣ фарқ дорад? Нақшакашӣ. Намуди варзиш. Биатлон. Волейбол, биатлон. Нет, вы сама подумайте, какой-нибудь тоже найдите. Биатлон или диатлон? Биатлон. биатлон. Не, Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ, рости гап дар ин савол мо камтар мушкилӣ кашидем. мехостем ки камтар равшанӣ андозед. Ман метавонам ки камакак рӯшантар кунам, равшанӣ камакак не хеле рӯшан кунам. Аввале гуфтем ки як намуди варзиш аст, дуюми як намуди санъат аст. Ҳамин санъати овозхонӣ нест, санъати рақс аст. Як намуд санъати рақс аст. Марамад тафовут фақат дар як ҳарф аст. Дар як ҳарф ки фикр мекунам ҳамон ҳарфа шумо 6 нафара шуда пайдо мекунед. Марамад бале не як дақиқа мегирем. шумо як дақиқа вақти иловагӣ бале доред, метавонед муҳтарам истифода ровӣ мо баред. як дақиқа иловагиро истифода мебарем. Бале як дақиқа вақти иловагӣ доред, умедворам ки савол ҳоҷат ба такрор нест. Марамад фикр кунед. рақс, танго, бо чӣ? Лезгинка. хеле лезгинтар, Балет. латинская Америка чӣ хел рақс мешавад? Сальса есть. Сальса, бо чӣ? Но это нет. давай Сальсо, салто. Ну, синхронный плавание, синхронная гимнастика. Это то? Aynen. бо чӣ? як калима як ҳарф фарқаш аст. одна буква меняет смысл. Бале, ати чӣ варзиш сохтан мумкин? намуди рақс ёфтан. Не, ин балет рақс. Ёки танго рақс. Нами варзиша ёфтан мекунад. Я ҳарфа иваз кунад. Какие еще танцы? Не знаю. ин намуди варзиши намудои чӣ бошад? футбол, теннис гуфтем. Не, я вам спорт. давайте номоша хотя бы гап занем бачаҳо. Чӣ? чӣ? сальса, Салто. бо чӣ намуди рақс аст? Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. инҷа ҳамаи намудои варзиша гуфта биромадем, ҳамаи намуди чизе намудои рақса медонистем номбар кардем. Ягон монандиву ягон хел наздикӣ наёфтед. хуб, варианти якун дига илоҷ нест, варианти наздиктарша пешниҳод кунед. мутаассифона ба ин савол ёфт нашуд ҷавоб. хеле мо пешниҳод мекунем як вариант, ин танго. намуди рақс танго. ва намуди варзиш шояд танга бошад. Як намуди варзиш бояд бошад. инҷа мо гуфтем Як ҳарф гуфтем ки фарқ дорад. сальса, танго, хуб, зиқ нашавед. бачата. ҷавоби дурустро баротон пешниҳод мекунам. бояд гӯем ки ин ҷавоб нодуруст аст ва он намуди варзиш самбо аст. А рақс чӣ аст? самба. Самба. Бале, самба аст. намудои гап занем. ва намуди варзиш самбо аст.
барои кадом коре Тайсон ба ҳабс гирифта мешавад ва баъди ворид шудан ӯ боз як қоидаи умумиро вайрон мекунад. мувофиқи қоидаҳое ки дар боздошту дар он нуқта ҳаст, хуб яъне ки нафаре ки маҳкум шудааст он чизро бояд тақсим накунад, яъне ба дигарон надиҳад. чӣ кор карда буд Тайсон? чиро ба дигарон дода буд? чӣ кор карда буд ки ҳамин баъди вуруд шуданаш боз қоидаҳои боздошта вайрон карда буд? шумо дар мавриди Майк Тайсон маълумот доред ки аст, барои кадом як гуноҳаш вақте ки пушти панҷаҳна меравад онҷо дарҳол ҳамон ворид шудан замон қоидаҳои дохилиро вайрон мекунад. яъне як кореро анҷом медиҳад ки аслан маҳкум шуда бояд ин корро накунанд. масалан нафаре ки онҷо дар боздошт аст бояд ин корро накунад, яъне ҳамон чизро тақсим накунад, ҳамон чизро ба дигарон надиҳад. хуб аммо ӯ ин корро мекунад чун намедонист ва қоидаи яке аз қоидаҳои муҳимро вайрон мекунад. чӣ кор мекунад Тайсон? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. наркотик истифода намебурд ку истеъмол намекард ки наркотик ба дигарон надиҳад. либосро ба дигарон дода намекунад. то ки ҳами ана тарзи машқкунишам бояд Аммо либосиш бошад, ё номеҳтаром. Либоси ҳам кас дига дар ҳар як маҳал я либос ҳар чӣ қадр тақсим мекунанд? либосро ба дигар надиҳад. надиҳад тақсим. невай хадаш либос я намуд либос метиҳад номер хатиҳои либоса тақсим карда намешавад. Мумкин нестаем ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. хуб чӣ кор карда буд Тайсон ки бозам ба қавли ӯ тартиба вайрон карда буд? ин як коре аст. инҷо гап дар бораи ягон молу ашёву гап дар бораи ягон чӣ намеравад. ин як коре аст ки аслан ҳамн гурӯҳи мардум ин корро мекунанд, аммо он ҷо анҷом додан ман будааст. хуб ва ворид шудан замон ӯ ҳамин корро анҷом медиҳад, ҳамин корро анҷом медиҳад ва тартиботи дохилиро вайрон мекунад. чӣ корро анҷом дода буд Тайсон? муҳтарам роӣ ба ин савол ғафуров Мирмаҳмуд ҷавоб медиҳад. марамат. ҳангоми ба ҳабс меафтад Майк Тайсон шояд ӯ дар яъне маҳбас ҳам яъне идомаи машқи худро карда ягон ҳабс шудагонро ба нокаут ё нокдаун равон карда тартиботи дохилиро вайрон мекард. тарзи машқкуниша бояд ёд натиҳад. да Ё ҳам тарзи машқ мо дар варианти пештар гуфтем ки як чиро тақсим кард, ба дигарон дод гуфтем. тарзи машқ бошад ё ҳамо худи ҳамчун мураббӣ ба машқ ба дигарон машқ дод. ҳамин тавр? хуб дарҳол баъд зиқ нашавед. 4 бар 0 шуд. комилан зиқ нашавед, зеро ки ӯзи вақт ҳаст ва метавонад ки дар як лаҳза дигар шавад ҳисоб. хуб вақте ки ӯ ворид мешавад, Тайсон чӣ кора буд ба назартон? шӯҳрат дошт, машҳур буд ё набуд? бале вақте ки одамони машҳур ягон ҷо мераванд чӣ мешаванд? афтоб чӣ кор мекунанд? соядаст тақсим мекунанд. соядаст ҳама дигар медавиданд Тайсон омадааст мо дар куҷо ӯро мебинем гуфта аз ӯ соядаст мегирифтанд ва ҳамин кор мамнӯъ аст ман буда ва ҳамин тартибро ӯ вайрон мекунад. Пресли маълумот доред, не овозхон? Елвис Пресли, не? Шояд гӯш накунед ки шунида бошед. Продюсери ҳамон овозхон як вақт шумораи зиёди нишон
либос масалан ҳамон футболкаҳо ва нишон бо навиштаи ман Элвисро бад мебинам нашр мекунад, фармоиш медиҳад. ҳамин гуна либос ки онҷо навишта шуда буд ки ман Элвисро бад мебинам ва нишон. шумо гӯед ки чӣ мақсад дошт продюсер аз ин тасмимаш? масалан продюсерҳо вазифаашон ҳамин аст ки овозхона дастгирӣ кунанд, уро машҳур кунанд, барномаи консертӣ ташкил кунанд, намедонам мусоидат кунанд барои шӯҳрати бештараш. яъне ки ба фикри ман ки он бояд менавист ки ман намедонам Элвисро дӯст медорам, шояд бояд ҳамин чиро менавишт, аммо ӯ баръакс дар он нишон ва футболка ё либосое ки будан фармоиш дода буданд, ҳамин гуна навишта буд ки ман Элвисро бад мебинам. чӣ мақсад дошт ин продюсер? марамат фикр кунед. ҳамин Элвис Преслиро мардум мешиносанд аз ҳисоби нишон ва продюсер ҳеҷ кана мешиносанд. мақсад барои шинохта кардан мумкин мехост ки хело тарафдор доран я хело сул тарафдор нест ва противникош ҳимоят кардан боз ҳам машҳуртар кардани ҳамин боз ҳам машҳуртар кардан боз ҳам машҳур гер бошад. нишон я намуди нишон доштӣ маънош ҳамира бад кардан буд. не ки ҳамин пеш намебара, и дар ин ҷая гуфтааст ки ман ира бад мебинам. ба он мақсад ҳамин ки пешравӣ ҳамон Элвис росту машҳур кардан Элвис боз ҳам барои чӣ машҳур мешад? чӣ тавр машҳур мешавад? барои чӣ имена мехонависага? вақт журда знамит ҳама мешин Элвис Пресли мешинасам, боза чӣ? машҳур кардан зиёдтани мумкин. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд бачаҳо. маромад. хуб Может номис. ба хулосаи гурӯҳи мо якумаш ман Элвисро бад мебинам. ҳамин ахбороте ки манфӣ дорад, ҷиҳати манфӣ бештар ва тезтар паҳн мешавад ва шӯҳрати ҳамин сароидора метавонад тезтар паҳн кунад. якум. ва инҷа варианти дигар ҳам ҳаст ки ман Элвисро бад мебинам. ин аз ҳамин номи суруде ки вай гузоштааст бо мақсади ҳамин чӣ хел кунем паҳн кардани суруд, таблиғи суруд. таблиғи суруд. хуб, ин як вариант буд ё ду вариант буд? муҳтарам робиён, мумкин номи сурудаш ман Элвисро бад мебинам бошад. ин номи суруд аст ва гирифтан дар либос ва дар нишон номи суруда навиштанд. ва мақсади ва чаро хеле зиёд нашр кардан ҳамин чизоро? футболкаҳои зиёд, нишонҳои хеле зиёд. чӣ мақсад буд? зиёд ба савдо рафтани ҳамон футболкаҳо ҳам бошад. охирон варианти мо ин номи ҳамон сурудаш аст. номи сурудаш буд. бале. хуб, дигар намекунед ҷавоб? Не. ҷавоб нодуруст аст. ба хотири чӣ? ба хотире ки мақсади Элвис ҳамин буд ки онҳое ки мақсади продюсераш ин буд ки онҳое ки ӯро дӯст медоранд, онҳо ба барномаи консертӣ меоянд, фитаҳоро мехаранд, пул меоранд. аммо онҳое ки дӯст намедоранд ӯро, ин продюсер яки фишанги маркетингиро истифода бурд ки пули онҳоро ҳам бигирад. яъне онҳо ки дӯст намедоранд ҳамон футболкаро мехаранд ва менависанд, дар пешон навишта шудааст ки ман Элвисро бад мебинам. тамом. барои продюсер фарқ надошт ки чӣ ҳодиса сурат мегирад дар идома. муҳим ин аст ки ҳамон нишон ва ҳамон либосро бихаранд. тамом. ба доду гирифт, яъне тиҷорату доду гирифт дар Русия дар солҳои гуногун меравад. масалан соли 92 6% аз яъне ки тамоми додугирифтҳое ки анҷом дода шуд бо ҳамин тартиб сурат гирифтааст, ҳамин гуна сурат гирифтааст.
соли 98 51% доду гирифт бо ҳамин тартиб сурат гирифтааст. соли 2003 9%, яъне соли 92 6%, соли 98 ин якбора баланд шуда, зиёд шуда 51% ва соли 2003 9%. инҷо гап дар бораи доду гирифт меравад миёни кишварҳо. инҷо гап дар бораи Русия меравад. чӣ чиз дар соли 98 яъне 51%-ро ташкил дод? чӣ намуди доду гирифт аст ин? чӣ намуди муносибати иқтисодӣ аст ин? гап дар бораи чӣ намуди муносибати иқтисодӣ, гап дар бораи чӣ меравад? савол фаҳмо аст? мушамбу 2003 марамад як дақиқа вақт фикр кунед. мумкин доллар хотя барои шумо асосан нами доду гирифти амир Россия нефт аюки ҷанги Украина кайсар ши кайсар ши 2014 جنگ شهروندی اصول مرکزی بود ممکن غلبانو در همین وقت دوچی بشه کرد اون 98 گفته мали боду говорим. он доллар хотя уже субвенция серка Америка кризис, что говорит, ипотечный кризис, и 2008 был. ana mi dollar mumkin bo'lishi دوگیری با دو نه برای چه این 98 میتونه باشه بعد دالش چه کنه дальше бо Россия экспорт нефть зиёд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ин савол муҳтарам Ровик Ғафуров Мир Маҳмуд ҷавоб медиҳад. марамад умедворам ки шумо баъзе муносибатҳои иқтисодиву баъзе мафҳумҳои иқтисодиву итсора хуб медонед ва умедворам ҷавоби дурустро пешниҳод мекунед. ин ҷавоби иборат аз як калима аст ки 6 ҳарф дорад. яъне бисёр сода аст. як калима ифода мекунад ҳамон чиро. марамад муҳтарам рови ин мумкин ба фикри яъне дастаи мо ин доду гирифт бо қурби асъори амрикои доллар бошад ки соли 92 6%. ин аллакай доду гирифти пулӣ мешавад ки охир бартер бошад. чӣ бошад? бартер бартер? бале барои чӣ ба соли 98 хеле зиёд 51% шудааст? барои чӣ? پس از پاشخوری чӣ гап буда мусоло? соли 98 ин хеле баъди пошхӯрӣ аст. соли 98 нав рус ҳамон як پس از اتحاد شوروی برهم خوردن در بسیار از دولت‌های آسیای مرکزی соли 2008 ҳам ҳамин ҳолат рух дода буд. Кризис шуда. кризис офарин ин бартер аст. ҷавоб комилан дуруст аст. ва вақте ки вазъияти бисёр нохуби иқтисодӣ сурат мегирад, пул кам мешавад, намедонам ё пул беқурб мешавад, яке аз василаҳои додугирифт ва беҳтар сохтани сатҳи зиндагӣ ин ҳамун бартер аст ки дар Русия ҳамин кор анҷом дода шудааст. ва ман омори соли 92 98 ва 2003 ро албатта баротон гуфтам. савол бисёр ҷолиб аст. гӯш кунед. дар яке аз сериалҳои детективи таҷрибадор як шогирдашро ба ҷои ҳодиса мебарад ва вақте ки ба ҷои ҳодиса мерасанд ба шогирдаш мегӯяд ки ҳамон корро анҷом биде, ҳамон корро кун мегӯяд. он корро агар масалан мо дар назди роҳбарамон, дар назди падару модарамон анҷом намедиҳем, ин нишони беэҳтиромӣ ҳисоб мешавад. ҳамон кор дар назди масалан рафиқ, дар назди роҳбар, дар назди зан, дар назди масалан намедонам падару модар беэҳтиромӣ ҳисоб мешавад. аммо ин детектив ба шогирдаш мегӯяд ки ҳамон корро кун. мақсадаш ин буд ки ба рафти тафтишот халал ворид нашавад. яъне бо як мақсад ин корро
ба шогирдаш супориш медиҳад ки ҳамин корро кун ва он кори душвор нест. Масалан ман ҳоло дар ҳамин студия ҳамин корро карда истодам. ин ҳамин ҳоло ҳамин корро карда истодам. шумо намебинед вале ҳамин корро ман анҷом дода истодам. шумо баъди барнома ҳазорҳо бор ин корро анҷом медиҳед. аммо рӯбарӯи волидон, рӯбарӯи роҳбаратон, масалан рӯбарӯи як нафаре ки эҳтиром мекунед, рӯбарӯи як нафаре ки аз шумо бузургсолтар аст, мо асосан ин корро намекунем ба хотире ки ин нишони беэҳтиромӣ ҳисоб мешавад. хуб беэҳтиромӣ нисбат ба ҳамсӯҳбат, нисбат ба ҳамон нафаре ки рӯбарӯи шумо аст. гап дар бораи чӣ меравад? ин детектив ба шогирдаш чӣ супориш дод? фикр кунед. муҳтарам ровӣ ҳамин корро ҳама анҷом медиҳад баъди кор? ҳама анҷом медиҳанд, қариб ки ҳама метавонанд анҷом диҳанд. Неметавонанд не ки ҳама мекарда бошанд? албатта мекунанд. охир агар имконият бошад мекунанд. имконият бошад. масалан ман намедонам ки ҳамин кор ҳозир ҳамдастаи шумо Лола Сайфуллоева анҷом дода метавонад ё не. то аз ҷояш барнахезад ман гуфта наметавонам ки анҷом дода метавонад ё не. агар зимистон мешуд ман мегуфтам ки метавонад анҷом дода, албатта метавонад анҷом дода. зимистон мешуд. лекин ҳозир то аз ҷояш нахезад ман намедонам ки ӯ метавонад анҷом дода ё не. марамат фикр кунед. лепус охи чӣ ба бадтар карда наметонем? ё ки ба дар кардани пойафзол бошад. охи верхни одеждира пеш падар модар чӣ хеле кашида наметонӣ? беҳурмат мешавад. метавонӣ кӯ кашида? ё ки сигарет кашидан бошад? Не. ё ки ба дар кардани ҳамин пойафзол бошад. пойафзол як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ ба ин савол муқимов амриддин ҷавоб медиҳад. хоҳиш мекунам ки як бор дигар саволро такрар кунем. савол ин аст ки дар як сериали детективи таҷрибадор шогирдша ҳамроҳаш мебарад ба ҷои ҳодиса. ҷои ҳодиса гуфта шумо фаҳмидед чиро дар назар дорем, не? детектив ки шуд он ҷо кадом як албатта ҳодисаи ногуворе рух додааст, ё куштор аст, ё дуздӣ аст, намедонам кадом ҳолати дигар аст. хулоса дар ин сериал детективи таҷрибадор шогирдша мебарад ва вақте ки ба ҷои ҳодиса мерасанд ба шогирдаш мегӯяд ки ҳамон корро кун ва мефаҳмонад ки барои чӣ. шумо гӯед ки ин чӣ кор аст ки масалан масалан шумо рӯбарӯи волидонатон агар ин кор анҷом диҳед, ин нишони беҳурматӣ, нишони беэҳтиромӣ аст. хоб ва агар нисбат ба як калонсол, нисбат ба масалан роҳбаратон агар ин кор анҷом диҳед рӯбарӯи ӯ, ин нишони беэҳтиромии шумо аст, нишони ғурури масалан ноҷои шумо аст, такаббур аст, нишони такаббур аст. хуб чӣ корро мефармояд детективи таҷрибадор ба шогирдаш? марамат. мо фикр мекунем ба хулосаи даста. хуб хулосаи мо чунин аст ки мумкин ба шогирдаш гуфтагӣ бошад ки пуштата гардон. пуштата гардон. барои он ки шогирд бояд ҷои ҳодисаро набинад. амхел ва чӣ хел ёд мегирад ӯ бечора шогирд? ҷои ҳодисаро набинад, пушташа гардонад. ман фикр мекунам ин дар бораи сериали Шерлок Холмс бо доктор Ватсон рафтеса гап. на ин дигар сериал аст, лекин ба ҳар сурат ҳамон детектив аст. хуб ҳамин варианти якуми мо меистем. чӣ буд варианти якум? пуштата гардон. яъне детективи таҷрибадор ба шогирдаш мегӯяд ки пуштата гардон. бале. хуб қабул аст ҷавоб. ҷавоб қабул аст. вале нодуруст аст. медонед албатта пушт гардонданам нишони беэҳтиромӣ аст, лекин вақте ки шумо суҳбат доред бо касе, инҷо гап дар бораи ҳамн суҳбат меравад, инҷо гап дар бораи дастҳо меравад ки дар кисаанд.
مثلا شما اگر روبروی روبرتون یا پدر و مادرتون دستو در کیسه گپ زنید این نشانی احترام است؟ نه البته. برای چی دتکتیو گفت که دستو را در کیسه کن؟ برای چی؟ ما отпечатки пальцев اون بله او شاگرد است او نمیفهمد حالا میتواند که چیزی رو دارد با چیزی دست رساند چیزی رو مثلا از جا به جا کند برای این دتکتیو تجربه دار گفت که شاگرد دستانت رو در کیسه کن گفت یعنی تو با رفتی تفتیشات خلال باید نرسانی خب ولی در مجموع بازی خوب نشان دادین یادداشت میشم که این گروه اتحاد نام داشت تشکر برای شما بچه‌ها خب سپاس برای بیننده های ما سپاس برای مؤلفان سوال ها امیدوارم که ما یک جایه میتوانیم که در تبلیغ علم و دانش و کتاب کمک سهم گذاریم سوال های خود رو به نشانی ما بفرستین اشتراکچی این بازی باشین و اعضای کلوب ذهنی اینتלקت شو سبحان جلیلوف بودم تا صحبت دیگر کامیاب و موفق باشید